Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯшнои аҷоибот ҳастае, лекин берунам шамоле ҳастае ки ин хел рӯшноида хеста видео бояд кунӣ, лекин ман намедонам барои чӣ имрӯз беҳад тамбал хиш нестае. Имрӯз хостам ки якта видеои булочка, бисёриҳо пурсидан рецепти булочка, хостам ки канали арзанда отдельно видео кунам, лекин бо хуш надодистае, тамбалӣ, корбори хона кардаму хостам шумо кати саҳар кати салом алейкум пурсам ки ба чӣ аҳвол ҳастен, комментарияда фикротона нависен, ба чӣ корбор ҳастен. Умуман дар ин зимистони хунук ба фикрам ҳама хона дар шиштагӣ ҳастае, бекор гӯе анами хел саҳар кати кӯдако садик рафтан, ман корбор кати машғул. Ва дӯстони азиз, ҳам хел як фикр кардам, якта канал дорам, канали экспериментальный гӯем кушода будам ва чӣ мегӯянд аллакай 2000 соат ҷамъ шудагӣ ҳастай ва 800та зиёд 840та ёки 850та тамошобин дорад ва рости гап намехоҳам канала партофтан, мехоҳам яон масалан ака худам хушам нест гӯем вай канала пеш бурданда ва мумкин ки шахсоне ҳастанд ки масалан хеле канали тайёр хариданда. Барои ҳамин хотир гуфтам ки агар он кас хоҳад нависен ватсапда, ман номерома мемонам, нависен, масалан хоҳишмандо бошад агар ҳатман бо маслиҳат мекунем ва я монетизасияш дар гирон нестае. Хеле гуфтам 2000 соат дорад ва 800 чандта тамошобин дорад. Нависен дӯстони. Ва боз як чизи дига дӯстони азиз ки шахсоне ҳастанд ки мехоҳанд хел канали тайёр гиранд, харанд гӯем, ва манам хел гуфтам ки масалан курс гузаштан намехоҳанд, масалан ягон чи намехоҳанд, просто намехоҳанд ки канал тайёр бошад ва видео партофтан гиранд. Барои ҳамин хотир ман гуфтам мо шахсоне ки хел мехоҳанд канали тайёр, ман канал мекушом, сурат мемонам, номи канал, умуман гӯем ҳамин настройкаҳоша ҳамаша туғри карда мемонам, тайёр карда дастшона метим ки масалан ваём хел видео мепартон, тамом уже видео карда видео партофтан мегирад. Барои ҳамин касе ҳам хел хоҳад нависен, шахсоне ки намехоҳанд полностью курса гузаштан, балки мехоҳанд ҳам хел канали тайёр гирифтан. анам хел дӯстони азиз, боз ман шумода нишон медиҳам ки ман субҳи саҳар кати чӣ кор бурда машғул будам. Рафтем дӯстони азиз, дар инҷо ман салат мондам, лаблабу, картошка. Инҷода ман ҳама вақт ҳама сабзиёя вай мекунам, тоза карда мемонам, барои ҳамин отдельно нишонам шуна оби тозада. Ва инҷода чӣ хеле ки мемонем гӯшт мондагӣ ҳастам барои хом шӯрбо. Бале дӯстони азиз, бо хом шӯрбо, барои оне ки устуғон ҳаст, хай чикор мекунем дига устуғонои ай беғарди хом шӯрбо. Авқоти сиюқ ҳама мехоҳад, барои ҳамин бисёр не кам мекунам ягон рӯз хом шӯрбо, ба ягон рӯз дига ягон чизи дига. Чӣ хеле ки мебинед имрӯз берун офтоба ки хушрӯ ҳастай. Ман бар ҳамомхонаи раковинаша тоза кунам. ҳам хел сарам дард кардиса, мехоҳам хел хоб бурам. Шаб салмон хушрӯ хоб нарафтак ва инҷа курпачаша офтобакда офтоб кардам. Чӣ мегӯянд, шаб хушрӯ хоб нарафтак, як 500 бор бедор шудак. Барои ҳамин хотир одам чӣ хеле вай ай хоб сер накардаги одам ҳамин аҳвол ман гире. анами хел кӯдако ҳама игрушкашона ҳама ҷо титпит кардаги ҳастанд. ин бинед инҷо оварде, онҷо овардиашона. хай ҷамъшон мекунам дара пушум, чунки имрӯз хунук ҳамахе рӯзе ки берун офтоба ки хушрӯ боша хонаҳо хунук мешаванд. дӯстони азиз, вай сол ман ҳамин баҳор шуда буд, ҳам хел гул кати машғул будам. чӣ хеле ки мебинед ҳозир дига бас дига чӣ бошад инҷа чӣ хел мебинед вай ин гул чӣ хел вай шудааста, баргош хел зард шудааста, бесеб шудааста. мана инаш асобина, мана инаша бинед чӣ хел хонаи очамдам ҳам хели гул, ҳам хели баргош ҳамашам хел шуда рехтан як чӯбаш мондак тамом. инам хел ва ман инаш нест беҳад хушрӯ ҳастад, не ки ин баргаша бинед қат шуда беҳад сустай.
ва шавиш калон шавиш беҳад суста ин шохаша кӯдако шикаста будан ман бурида парт кардам шуд ин кактуси бечора вечнам хе истодагӣ ва ман ин гила кӯдако беҳад безеб кардиян набинан пачақ кардиян шикастиян ша худои ман ина бинан шикаста парт дофтиян ша ягон рӯз вақт ҷудо мекунаму вай мекунам ша чӣ мегӯяд эхемонам ша мана инашам ба фикрам шикастиян ёки чӣ хеле набинед ин ҳамаш як тараф хоб рафтае ҳамаша иноша канда парт дофтан дар кор канда ҳамин калони безеб шудагиоша канда дар набинед як хелаш хеле ялақаса як хелаш холча дорад ва бо ман ин гул ин ҳам қамеша тамом ин гул ранги мана ин ҳастаю сорти ҳамин ҳастаю фақат ки ин баргош майдача ва тез баргош калон мешавад ман намедонам ки ин хеле баланд мешуд агар нағз мешуд ин баланд мешуда бурад ё ки не фақат ранги гул барин бинед чӣ хел хушрӯя ҳастае ки не ки манда беҳад маъқул ҳастае чанг шудаиша دوستان عزیز من اینجا راگالیکویم تیار کرده شدیم بالاش شکلات کمتر کردم و شکلاتش هم خیلی بیزه بوده ببینید دوستان عزیز من گم خوشرو آب نشد خوشرو مالیدن نشده مزهش هم اوقاب با مزه نبوده که خیلی خیرت که کم گرفتم این دفعه یکون حال دیگرش میگیرم نشد در این بولچکا هم خیلی میمولی میخریم نه راگالیکو Неймас я уж пуф намекунам та дӯстони азиз ман инҷа пуфакоя пуф мекунану бо фус мекунам инҷа истокани нилфа пуф иқа меҳнат кара пуф мекунӣ ай пуф куни сари одам тоб мехӯра ино фус мекунанша кино сар шуд мультик сар шуд سر تاب خوردنی چشمات سر شده ای پف کردنه کنی پف کن این نمیدن درونش خیلی پریوش ده عراق کرده ای پف کنیه دوای Сиявуш
دوستان عزیز این خانه آمدم. من این گلادیلنی دستگاه نشان دادن. یکی از тамошобинофтон ки панилфар یک تا گلادیلنی دستگاه گیرین نمیشد. من گلادیلنی دستگاه دیدین دوستان عزیز болоштам خیلی چیزا دینا болош من گویم من خیلی لباس همه وقت اینجا میبرم خود میمونی و وای کردم دینا همه جای توزه کردم порядок کردم لباسای так کردم. این گلادیلنی دستگاه همه وقت همجا استفاده است. خیلی материалои барои сандуқ мондан ҳаст барои инҷо истифода ҳастад. лекин дӯстони азиз хуш нест ки инҷо рост истода учукни хай якта дута бошад хай мекунам не ки хай ва як гала будак хай рост истода ҳами вай учук карда наметунам барои ҳамин заминда манда заминда удобна ҳастай барои ҳамин заминда мекунам асос учук кардан ҳаст. хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хайр.